Ба YouTube канали Таҷик Шоу Kids обуна шавед ва аз суҳбат бо кӯдакони ҳозирҷавоб ҳаловат баред. Асо, шумо дурустме? Нағзми шумо? Коротон нағзми? Номтон се шумо? Муслима. Муслимахон, чанд сола шумо? 6 сола. 6 сола. Баланд баланд какта гӯед. 6 солама. Муслимахон гӯед. Муслимахон. Муслимахон. Ай, молодец. Қадар шумо имрӯз фасон хушрӯ чиштонди? Бучан кадом монда? Вай, бучатон гамонам. Вай, расо хушрӯштон диде. Яку ид ку, а? Иди 8 март омдосан? Пага. А, пага. Таҷик Шоу Kids мебинед шумо? Маъқулми шумо? Ҳар рӯз мебинед? Ҳам телевизорро мондаги дадото дига ҷой монам гӯ не мегӯед? Дадом Россия бояфтаги. Россия бояфтаги ме? Хеба пулт ҳама вақт дасти шумо монда будасте? Ҳеч ки намедодед? На? Хонтон вайми шумо боғча меридми ё мактаб? Мактаба намерам. Боғча ме? Десаб мерам. Ҳамо десаб боғча ку? Боғчаҳо чӣ хел? Ҳеч ки зиқ намекунанд шумоя? Не. 8 март иди кӣ? Иди занако. Иди занако. Иди духтарчаҳо не? Фақат занако. Иди очаҳо чӣ? Очаҳоямо? Очаҳо, буваҳо. Ани духтарчаҳои майдичи чӣ? Духтарчаҳои майдичиам идошоме? Иди шумояма хел? Ягон шумо тӯҳфа кардам? Зе тӯҳфа кардам? Йогурт сокча. Йогурту сокча. Манам шумо имрӯз тӯҳфа мекунам декун. Иччими? Мӯл шудам бирват. Ҳама йогурт кардамми? Магазин буда дидам бо плюстар мешад. Ача? Магазин бу. Шумо чо кида мешинед бо хонтон ба зеҳо маъқул? Телевизорда мешинам. Телевизор дида? Киноҳо мебинед ё фақат филми тасвирӣ ме? Киноҳо. Киноҳои чӣ хел? Як гуфта чӣ кадом киноҳои диги шумо? Манам гӯяд ганда хушомад кино бенига. Мо шаба медида ки мо якумаш соҳиба, дуюмаш топки, сеюмаш Ороҳӣ. Вай ме? Духтара. Зид ТВ ме? Индийский ме? А 89 метавонаш. А 89? Канали 89? Манам ман биям айзо шуда мондаги. Ҳам ту хона мерам ку укон канали 89 мон мегӯяд. Ата зе гуфтида номаш киноя? Топки. Топки? Не бо гуфтид ку сета кадомаш буд? Озам Ороҳӣ. Арахи? Арухи? А? Ороҳӣ. Ороҳӣ. Ана ман минам мебинам ки хона. Шумо Келинпоша боз кардига? А, на Келинпоша. Шинохтидми? Домод дама? Келинпоша ҳар рӯз медидам. Як рӯз ба чанд бор мебинед? Мӯл мебинам. Мӯл, а? Гуфтасам ки пул дасташ монда будасте, ҳар рӯз. Телевизор пулташ. Ягонта шеър медонед шумо? Модарҷонам, модарҷон, модарҷони меҳрубон, ҳарчо модарҷон боша, мушкилат осон бошад. Ин ки меёд дод шумо? Буча. Бучато. Ҳамаша бучито ёд дод буданд, а? Бо чи айзо медонед шумо? Ягонта афсона мегӯям медонед? Не. Не, чӯ? Буча озод намедоранд, чунки мактаб мебаровад. Айби бучитонде, а? Айби ман негӯед, а, тӯри? Вале айзо дорунам, ман айзо кунам гӯед, а? Шумо йогурт диямми йогурт? Кадомаш маъқул? Аҳамнаш шуд гап нест. Шумо мегӯед ман намегӯям қоида. Аҳамнаш маъқулми шумо охир? Мехӯред не? Ҳар рӯз чандта йогурт мехӯред? Мӯл намехӯрам, пулам хӯрда наметия. Ё чӯва? Мӯлашам ку зиён нашайд, а? Ана, мед. Хӯрда хӯрда ба ҳазур хамазнida ку, зе гуфтӣ? Ҳамин 8 мартда ҳамин занҳо чизе тӯҳфа кунем ки ҳамин хурсанд мешаванд. Бучам фақат подарка мегӯяд. Чизе ҳавай подарка дурушан чизе ҳавай тӯҳфанда? Йогурт, сокча. Ва шумо ва фақат? Модаратон бувам ҳамо мо подарка кардагӣ будам. Шаб калони вайба Абубакр дуюмсолада ҳамонова дарсим додам. Буча чорда соламба 5 сум майда чова додам. Майда чо чӯа кам додия? Чӯа мо кам додӣ нагуфтидми? Неме? Ва ё чанд сола буданд ки дарсим додагишон? Дева 11 сола. 11 сола. Калон будиянде? Ҳамда. Шумоям 5 сум гирифтидми? Чанд пул гирифтид шумо? 5 сум халос. 5 сум халос. Ва тизе мерасад гӯй. Тизе харидид сони? Якта печенье харидам 1 сумаша. Бо 4 сум монд. Ва 4 сумаш чо кардид? Кистуманда. Гирон гаштидми? Копилка чи? Копилка наандохтидми? Копилка андохта монед пур шавад. Сони ҳама печенье калонша мегиред. Тизе таба тӯҳфа кунем нағзӯйтон занҳо? Сокча йогурт. Сокча йогурт. Ҳамин модаро маъқул мешавад мегӯйтон сокча йогурт? Мана ин 8 март шумо ба идатон гирифта як пакет йогурт дид. Маъқул мешавад? Ҳам дуни пакетат зе бошад маъқул мешавад? Сокча йогурту қанд. Сокча йогурту қанд. Ин шумо ва мехе биёд нағза? Чанда орзу дорад? Мӯлми? Не, мо хардагимо не, чамашташи. Чие? Орзу. Орзуи хардагитон не? Ва куҷо мефурӯхтааст ки? Панҷшанбе. Орзуе? Шуд гап нест. Пончика орзу гуфтастон не, бинога? Ҳамто орзу, желание, орзу. Куҷо? Болохона мефурӯшад? Не, панҷшанбе бурафтаскитонад фурӯхт мешнад. Бурафтосакинде, ҳами сари раве. Чанд пул мефурӯшад донаше? Ман намедонам, мо хардагимо не. Ягон бо хардагитон не? Чунки пеш хардагӣ будем. Пеш хардагӣ будӣ? Ҳама орзутон амалӣ шудми хардагитон? Кадом орзуи хардитон? Мо кӯча хардагӣ будем. Кӯча хардагӣ будтон. Орзуи нағз буд меохе? Хушрӯй буд ме? Ҳа, дуруст. Манам мерафтам хардамда. Панҷшанбенда. Панҷшанбе? Остановкандами? Абдусалира? Ё дурнаш бе ме Афғонбозор? Картошка бех мефурӯшад? Не. Буровитика бурафтошкитонада мефурӯшад. Бурафтосигинда? Амаршка фуромда? Шуд. Тилман берам. Ҳамин рӯз худаш то соат чанд кор мекунад инҷо? То Обед тоям кор мекунад. Обед биям кор. Обед накарда кор мекунад мегаҳо? Обед мекунад. Обед мекунад? Шумо якта хушрӯ кунед, табрик кунед ҳамашона. Итоқ кардед? Майлашми? Якта табрик кунед. Мана инҷо нигоҳ кунед, камера. Майлашми? Идотон муборак бошад. Идотон ба муборак бошад. Баланд кардед ку баланд? Идотон ба муборак бошад. Идои 8 март. Иди 8 март. Ҳаматон табрик. Ҳаматон табрик. Ҳозир ман шумо йогурт мебарам. Аз ман шумо йогурт мебарам. Хуб. Йогурт шумове. Аз мана молочный радость. Мана дурушанда пурра бамаза бамаза йогурту. Мана кружкашам шумове. Саҳар ки чой, шир, кофе мехӯред ми? Ана ин ба мехӯред ку саҳар ки. Малашми? Шудаги.